Салом ба ҳама. Дар ин видео дар Telegram bot пул кор мекунем. Силка барои Telegram bot дар поёни видео мешавад. Ва мегзарем ба таври пулкоркунӣ майнинга интихоб мекунем ва ҳар як боре ки майнинга интихоб кардем 0.30 танга кор мекунем. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ реферала интихоб мекунем ва дар инҷа мо данависагие ки силкамона рӯй кунем 400 танга кор мекунем ва поёнда бошад силкаи мо ҳаста ҳам силкара копироват мекунем дустомонда рӯй мекунем ё ки пригласить друзьяра интихоб мекунем ва барое ки пул дар баланси мо бигзара кашлок валета интихоб мекунем. Дар инҷа мо кашлокмона дабавид мекунем баъдтар ман нишон медиҳам ки чӣ хел дар ҳамин Telegram bot кашлокмона дабавид кунем. ва агар рози мо топа интихоб кунем топа интихоб мекунем. Дар инҷа бошад 1 то 25 ҷурра нишондагия ва нишондагие ки чанд қадаре ки ба силкаи шумо бисёртар регистратсия кардан ҳамон қадар пул бисёртар кор мекунем. ва кашлоки тона мекушоем. Барои кашлока дабавид кардан получита интихоб мекунем. Поёнда бошад скопировата интихоб мекунем. Меоем дар Telegram botмон кашлока интихоб мекунем ё ки wallet ва дар инҷа менависад ки вам нужно привязать кашлок тон wallet, яъне ки тон боша кашлокмон. Дабавид кашлока интихоб мекунем. Дар инҷа менависем рақами кашлокмона, дабавид кашлока интихоб мекунем. ва ин намода сообщение омад. Отлично, адрес вашего кошелька ва поёнишда нишондагия мы отправим токени на данный адрес по окончании airdrop. Airdrop чия? Яъне ки ҳам хел пулое ки электронни пуло мебуроянд ё раздача, яъне ки пул тақсим мекунанд барои кашлока истифода бурданшон. Баъди 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ ҳар хел сурок доранд. Баъди ҳамон қадар вақт суроки худшон пулошон баъд уже дар мисолан бозори ҷаҳонӣ ки пайдо шид баъд пулро шумода рӯй мекунанд. ва поёнишда нависагие ки если вы ввели неправильный адрес кошелька или же хотите его сменить, просто перейдите снова во вкладку wallet. Агар шумо ягон рақами кашлоктона хато нависта бошед, нодуруст навистагӣ бошад ё ки бихоҳед изменитш кунед ягон кашлоки аз сари нав регистратсия кардагӣ бихоҳед ки амро нависед, як бор дигар кашлок ё ки wallet навистагие барашда интихоб мекунед ва метавонед изменитш кунед. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.